Ассалому алайкум, ҳаводорони футбол, мухлисон ва дӯстдорони варзиши рақами як дар дунё. Имрӯз футболи меҳан дар доираи даври 11-уми Лигаи Олии Тоҷикистон яке аз бозиҳои марказии худро доир мекунад дар варзишгоҳи Талко Арена. Дастаи маҳаллӣ Регар Тадази шаҳри Турсунзода имрӯз пешсафи ҷадвали мусобиқот дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷандро қабул мекунад. Ва бояд бигӯям, ки дар замони тиллоии футболи Тоҷикистон дар оғози солҳои 2000 бозии мазкур классикаи футболи тоҷик унвон мешуд ва метавонам гуфта, ки ин дастаҳо ҳамакнун бар муҳри худ меоянд. Хуҷанд дар ин мавсим, ки айни ҳол дар садри ҷадвал аст, дақиқан барои медали тилло дар чемпионати имсолаи Тоҷикистон назар ба солҳои қаблӣ хеле бо як ангезаи қавӣ, бо як шиддату шукӯҳи фарқкунанда аз солҳои қаблӣ мубориза мебарад. Ва Регар Тадаз бошад, зери ҳидояти мураббии хеле ҳам азиз барои ин шаҳр Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев, оҳиста оҳиста метавонад боз ҳам худро барқарор карда ва низ барои хуб мақомҳои ифтихорӣ мубориза барад. Воқеан Ҳабибуллоев бо омаданаш ба дастаи Регар, бо баргашти худ, аввалин чизе ки ӯ гуфт, ин монанд буд ба як ваъда, ки дастаи Регар Тадазро боз ҳам ба сафи ҷоизадорон хуш мекунад. Ва мо ба ин умед мебандем ва имрӯз якҷоя шуморо ҳамчунин даъват мекунем барои тамошои ин бозӣ ва низ дар доираи даври 11-ум дар як замон дар варзишгоҳҳои дигар низ рақобатҳо сурат мегирад. Ва имрӯз мо бешаку шубҳа таваҷҷӯҳи шуморо ба бозии марказии дав хуб даъват мекунем. Хуб, дӯстони азиз, мо омодаем шуморо бо ҳайати дастаҳои Регар ва Хуҷанд ошно бикунем. Танҳо имкон пайдо менамоем инро баъд аз садои ҳуштаки довар ва рафтем. Мо имрӯз интизори бозии хеле ҳам пуршиддат дар иҷрои ҳар ду даста ҳастем, новобаста аз он ки дастаҳо дар ҷадвали мусобиқот чӣ гуна мавқеъ доранд ва дар назди онҳо чӣ вазифа аст. Танҳо бозии зебо, ки ба чани дили ҳар яки мост, имрӯз дар назди ҳар ду даста бояд ки вазифаи аввал дараҷа бошад. Хуб, ҳайати дастаҳо нахуст оғоз мекунем аз меҳмонон, дастаи Хуҷанд. Алексей Матросов таҳти рақами 88, ки яке аз қаҳрамонони асосии бозии даври гузашта бо дастаи Истиқлол, ки он ҷо баъди даҳсолаҳо ба қавли Хуҷанд тавонист бар Истиқлол пирӯзӣ ба даст оварда, маҳсуб меравад. 22 Манучер Ахмедов, капитани даста, рақами 24 Далерҷон Тухтасунов, 19 Хуршед Бекназаров, рақами 5 Фирдавс Чақалов, рақами 27 Бахтиёр Чориев, рақами 6 Абдусамад Хоҷибоев, рақами 12 Ҳасан Рустамов, рақами 21 Ҳикматулло Расулов, рақами 10 Дилшод Бозоров ва рақами 11 Фарҳод Тоҳиров. Чуноне мушоҳида кардед, дар ҳайати дастаи Хуҷанд як қатор номҳои ошно, ки аллакай баъди 11 давр, 10 давр, имрӯз ниҳоят даври 11-ум дар амал аст, аз худ маҳорати олишонро нишон доданд. Сармураббии даста Нумонҷон Юсупов. Иштибоҳ дар иҷрои футболбозони дастаи Регар ва ба аксулҳуҷум мегузаранд. Меҳмонон ирсол ба ҷаримагоҳ, қариб буд ки ба иштибоҳ ро диҳанд дифоъгарони дастаи Регар. Аввалин ҳолати хатарнок дар назди дарвозаи соҳибони майдон ва бори дигар азал тӯбро ба ҷаримагоҳ ирсол карданд ва аз дақиқаҳои аввал ташаббусро бар даст гирифтанд меҳмонон. Ва аз ин фурсатҳо мо имкон дорем, ки ба ҳунари онҳо баҳо бидиҳем ва ба ангезаи онҳо, ки воқеан имсол онҳо ба дови қаҳрамонӣ мубориза мебаранд ва аз эҳтимол дур нест, ки мо имрӯз голи зудҳангомро бибинем. Регар Тадаз бо чунин ҳайат ба майдон омадааст. Рақами 25 Рустам Ризоев, рақами 33 Сироҷиддин Алаев, рақами 6 Саидахмад Саидамири Саидахмад, рақами 12 Акбар Бобомуродов, рақами 14 Ойбек Абдуғафоров, рақами 77 Исломбек Битураев. Ҳолати хатарноки навбатӣ, Тӯб аз майдон берун мегардад. Зарбаи кунҷӣ дар иҷрои меҳмонон. Фирӯз Қараев рақами 8, рақами 21 Вайсиддин Сафаров, рақами 5 Доро Эргашев, рақами 2 Сафар Каримов, капитани даста, ва рақами 63 Амирҷон Сафаров. Боз ҳам бо як ҳамлавари минималӣ бозӣ мекунад. Номиналӣ ба ибораи дигар дастаи Регар ва Доро Эргашев дар ин мавсим, ки аз хати дифоъ яку якбора ба ҳамла интиқол дода шуд, имрӯз вазифаи голзаниро бар дӯши худ гирифтааст. Сармураббии даста Муҳаммад Ҳабибуллоев. Довари ин бозӣ Гулмуроди Саъдулло аз шаҳри Душанбе, довари ФИФА, ва ба ӯ кӯмак мекунанд Вафо Қараев ва Ҳасан Каримов. Ман Меҳроби Исроилиён, шораи ин бозӣ. Хуб, мавқеи дастаҳо дар ҷадвали мусобиқот чуноне аллакай зикр кардам, Хуҷанд баъди 10 давр дар садри ҷадвал аст бо афзудани 23 имтиёз ва таъқибгари ӯ дастаи Истиқлол аст, ки як бозӣ камтар дорад ва 3 имтиёз ҳамчунин кам, ки дар сурати баробар будани бозиҳо имтиёзҳошон аз эҳтимол дур нест, ки баробар шавад. Хуб, баъди 10 бозӣ онҳо 7 пирӯзӣ доранд, 2 мусовӣ ва 1 шикаст, ки он ҳам дар давраи аввал аз дасти Истиқлол мебошад. Хуб, ҳолати стандарти туби кунҷӣ дар иҷрои футболбозони дастаи Регар, ки мавқеи онҳоро ҳамчунин ба ёд меорам, партофт ва инам аз рӯи маслиҳат ба шарики худ дар ҷаримагоҳ буд, ки роҳат метавонист зарба бизанад. Баъдан офсайд ба қайд гирифта шуд. Регар Тадас бошад дар зинаи шашум қарор дорад бо 12 имтиёз. Онҳо 3 шикаст доранд, 3 мусовӣ ва 4 баръакс 3 мусовӣ ва 4 шикаст, ки бори охир дар чемпионати Тоҷикистон мо дар чӣ даврае ки ҳам набуд дар ёд надорем, ки дастаи Регар Тадас шикасташ аз мусовиву пирӯзиҳош бештар бошад ва ин ба шаъни ин даста нест ва мо бовар дорем, ки дар наздиктарин фурсат онҳо имкон доранд ҳолати худро дар ҷадвали мусобиқот беҳтар менамоянд. Бояд бигӯям, ки дар ҷадвали мусобиқот ҳоло имконияти хатарнок дар назди дарвозаи дастаи Регар. Рустам Ризоев касеро накӯиш мекунад ва муроҷиати ӯ ба дифоъгарон мебошад, ки роҳат онҳо иҷоза доданд, то ки футболбозони дастаи Хуҷанд тӯбро ба ҷаримагоҳ ирсол бикунанд ва дар қабати дуюм бори дигар имкон доштанд футболбозони дастаи Хуҷанд, ки талош намоянд ва тӯбро ба дарвозаи Рустам Ризоев ҳаво бидиҳанд. Аз ин хотир ӯ нигарон аст. Боз ҳам як партоф инҷо бошад. Капитани даста Сафаралӣ Каримов тӯбро зада аз майдон берун мекунад. Ҳоло интизор мешавем, аз зал тӯбро ба бозӣ медароранд. Яке аз футболбозони дастаи Хуҷанд ба кӯмак ниёз дошт, надошт аниқтараш. Баъди машварат бо довар ин аён гардид ва инак тӯб ирсол карда шуд ва боз ҳам талоши бозингарони дастаи Хуҷанд дар ҷаримагоҳи соҳибони майдон, ки танҳо дар охирин лаҳзаҳо футболбози дастаи Хуҷанд қоидаи бозиро вайрон кардааст. Бояд бигӯям, ки баъди 10 давр мавқеи дастаҳо дар ҷадвали мусобиқот ба истиснои хуб Хуҷанду Истиқлол дигар ҳамагӣ то дастаи Регар қариб ки имтиёзҳои якхела доранд. Якхела нест, аммо як бозӣ метавонад, ки мавқеи дастаҳоро дар ҷадвал тағйир бидиҳад. Ҳатто дастаи Регар метавонад, ки ба зинаи болоӣ, аниқтараш ба қатори ҷоизадорон ҳамроҳ шавад. Зинаи сеюм, ки он ҷо Кӯктош аст. Кӯктош дар ин давр бо Истиқлол ҳунарнамоӣ мекунад ва агар дастаи Регар Тадас бозии худро бо натиҷаи хуб дар ин давр анҷом бидиҳад. Пас дастаи Кӯктош, ки бо яке аз ҳарифони муқтадири худ дастаи Истиқлол ҳунарнамоӣ мекунад ва онҷо мумкин ки онҳо имтиёз аз даст бидиҳанд, ҳарчанд Кӯктош ҳангомаи ин мавсим ба ҳисоб меравад. Пас Регар Тадаз метавонад ки ба зинаи сеюм барояд, аммо барои онҳо имрӯз хеле мушкил мешавад, зеро дастаи Хуҷанд бо ангезае гуфтем ки хеле ҳам тезу тунд барои ба даст овардани танҳо пирӯзӣ ҳатто дар сафар дар бозӣ бо дастаи Регар рӯи майдон омаданд. Ирсол ба хати пеш. Дар қабати дуюм бозигарони дастаи Хуҷанд имконият намедиҳанд. Фирӯз Қараев, Ойбек зери фишори сахт буданд футболбозони дастаи Регар ва Ойбек тӯбро нигоҳ надошта ба Фирӯз Қараев мехост партоф бикунад ва аз марзи майдон, ки ин он қадар калон нест, тӯб аз майдон берун гардид. Фирӯз Қараев, Ойбек, Доро. Бо тӯб боз ҳам футболбозони дастаи Регар ба марказ Сафаралӣ Каримов. Партофти Палипов ва имконият ҳаст ки ҳуҷумро идома бидиҳад. Ин лаҳза Вайсиддин ва ирсоли навбатӣ ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд. Дарвозабон тӯбро соҳиб мегардад. Ин аввалин кӯшиши соҳибони майдон буд, ки аз сӯи мухлисони маҳаллӣ нағз истиқбол гирифта шуд. Фирӯз Қараев тӯбро ба дарвозабони худ ҳаво дод. Партоф аз канори муқобил буд, ки инҷо муборизае бурд Рустам Ҳасанов, дар гузашта бозингари дастаи Регар ва яке аз нафароне ки дар дастаҳои гуногуни кишвар ҳунарнамоӣ кардааст, вале корномаи ӯ маҳз дар дастаи Регар бисёр ҳам бобарор буду ҷоизаҳои зиёдро ба каф оварда ин футболбози шинохта. Фирӯз Қараев, Битураев партофти ӯ ба канор. Бозии заминакӣ бисёр имконияти хуб аз ин нуқта мешавад. Зарба зад ва гол! Гол! Амирҷон Сафаров, ягона ҳамлавари дастаи Регар Тадаз, дар дақиқаҳои аввал ҳисобро боз мекунад. Мо пештар пешгӯӣ кардем, ки имрӯз мо голи зудҳангомро хоҳем дид ва ин дар дақиқаи 13-уми бозӣ аз сӯи соҳибони майдон ба ҳадаф расонида шуд. Бештар аниқтараш 10-ум бозӣ каме бо як деркард оғоз гардид. Аслан дақиқаи 11-ум ба ҳисоб меравад голи нахусти ин бозӣ ва дастаи Хуҷанд, ки хеле ҳам фаъол бозиро оғоз кард, аз тури дарвозааш гол берун овард. Ҳуҷуми зебо аз канори чап буд дар иҷрои танҳо 3 нафар ва ин бо голи Амирҷон Сафаров хатм шуд. Аммо дар ин мавсим дастаи Регар Тадаз дар аксар бозиҳо нахуст шуда ҳисобро боз мекарду баъдан наметавонист ки натиҷаро нигоҳ бидорад. Низоъ байни футболбозон ва ин Ҳасан Рустамов мебошад. Як якбора ба 2 нафар довар ихтиёр медиҳад. Ин Саидамири Саид Аҳмад ва футболбозон баъд як қоидавайронкунӣ натавонистанд асабҳои худро контрол карда. Ва Тохтасунов дар назди тӯб. Футболбозон дар марзи ҷаримагоҳ мавқеи худро ишғол карданд ва имконият аст барои бозингарони дастаи Хуҷанд. Ҳоло Амирҷон мегузарад аз як нафар, қоидаи бозиро нисбат ба ӯ вайрон мекунанд ва ин 100% корти зард аст, зеро ки футболбозони дастаи Регар Тадас ба аксулҳуҷум гузашта буданд ва ин ошкоро вайрон кардани қоидаи бозӣ буд. Довар хомӯш аст. Албатта се нафар буданд дар хатти дифоъ бозингарони дастаи Хуҷанд ва ин маънии онро надорад, ки ба таври ошкоро вайрон кардани қоидаи бозӣ аз сӯи футболбозон дифоъгарони дастаи Хуҷанд бояд ки беҷазо гузошта шавад. Ҳатто агар дар маркази майдон буд ин ҳолат. Танҳо зарбаи ҷаримавӣ. Ирсол ба ҷаримагоҳ. Ва ба хубӣ анҷом ёфт. Ҳолати ба амал омада, ки дар аввал дифоъгарони дастаи Хуҷанд қариб буд, ки ба иштибоҳ роҳ медоданд. Ахмедов. Ӯ бозии хатарнок буд, ба хубӣ ин ҳама анҷом ёфт. Акнун бояд эҳтиёт шавад Саидамири Саидаҳмад, корти зард дорад ва мумкин ки ба ӯ бештар фишор оваранд. Мутаваҷҷеҳ шавед агар чӣ гуна дар канори чапи майдон боз ҳам Ҳасан Рустамов таъдид мекунад Саидамири Саидаҳмадро. Боз ҳам боз як бозии зебо дар иҷрои ду нафар, Доро ва Амирҷон Сафаров. Бозии қаблаи дастаи Регар Тадас дар ин майдон бар зидди хуб дастаи Бохтар буд, ки чӣ гуна онҳо нахуст шуда ҳисобро боз кардану баъдан ду гол аз тури дарвозаашон берун оварданд. Дар он вохӯрӣ бешаку шубҳа дастаи Регар Тадас фаворит буд ва табиист, ки бо тӯб бештар муомила мекарду барои рахна кардани дарвозаи ҳариф талош менамуд. Аммо меҳмонон аз аксулҳуҷум кор гирифтанду баъдан муваффақ ҳам шуданд. Акнун баръакс дастаи Регар Тадас имрӯз аз аксулҳамлаҳо кор мегирад. Ду Хуҷанд барои задани гол талош менамояд. Яъне агар бештар онҳо бо тӯб ҳаракат бикунанд, пас ин ҷои ҳайрат нахоҳад буд. Ҳини аксулҳуҷумҳо Амирҷон Сафаров, Доро ва Вайсиддин Сафаров бояд ки бештар талош намоянд. Вайсиддин Сафаров дар канори чап имрӯз ҳунарнамоӣ мекунад ва аз се нафар бештар мо ҳанӯз надидем, ки дар хатти ҳамла бозингарони Регар Тадас бозӣ карда бошанд. Аут ба фоидаи соҳибони майдон. Акбар Бобомуродов партофти ӯ ба хатти ҳамла. Ба нафароне, ки дар хатти ҳамла ҳунарнамоӣ мекунанд ва ҳоло ба таври комил марзи майдонро убур накарданд бозингарони дастаи Регар. Аммо қоидаи бозӣ вайрон шудааст. Зарбаи ҷаримавӣ. Аз ҳад зиёд тӯбро пеш партофт инҷо капитани дастаи Регар Тадас. Ва ирсол хеле хатарнок буд ин. Фирдавс Чақалов. Аут боз ҳам ба фоидаи соҳибони майдон. Амирҷон Сафаров чунон дидед ҳоло, ки аз ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд барои пазироии тӯб хеле ҳам бо як чусту чолокӣ наздик рафт. Имрӯз Ин маънии онро дорад, ки масъулияти зиёд бар дӯши ӯ вогузор хоҳад шуд. Манучер Ахмедов, капитан. Ҳасан Рустамов, Фирдавс Шақалов. Натавонист як нафарро гузашта Фирдавс, аммо тӯб дар ихтиёри ӯ боз ҳам боқӣ монд. Имкони ирсол бояд надиҳанд бозингарони Регар. Дар дақиқаҳои аввал чӣ гуна ин хатарнок буд, онҳо инро хуб эҳсос мекунанд. Барои нигоҳ доштани ҳисоб лоақал дар қисми аввали бозӣ сахт доранд талош мекунанд соҳибони майдон. Тӯб ба футболбозони дастаи Регар бархӯрдааст. Зарбаи кунҷӣ. Дилшод Бозоров, нафаре ки дар бозии таърихии дастаи Хуҷанд голи пирӯзиоварро ба ҳадаф расондааст. Мутаваҷҷеҳ мешавем, зарбаи кунҷӣ, партоф ва ин хеле хатарнок буд. Боз ҳам зарбаи кунҷӣ дар иҷрои меҳмонон. Дар ҷаримагоҳ як якбора ду нафар тавонистанд, ки ба тӯб бирасанд, аммо нафари охир ин бозингари дастаи Регар буд. Имконият пайдо карданд, ки дар кунҷи наздик бо сар имкони зарба задан пайдо намоянд. Манучер Ахмедов зарбаҳои хеле қавӣ дорад. Ӯ дифоъгар аст, сарвон, аммо голҳои бисёр ба ҳадаф мерасонад ва ба бозингари дастон дар ҳайати дастаи Хуҷанд табдил шудааст. Борҳо ба тими мунтахаб даъват гардида, аммо ӯ ки дар хати дифоъ бозӣ мекунад натавонист, ки мавқеи мустаҳкам пайдо карда, чун Тоҷикистон аз ҳама бештар маҳз дар хати дифоъ бозингарони қавӣ бисёртар дорад. Фирӯз Қараев. Ойбек Абдуғаффоров. Ӯ дифоъгар аст, вале паси ё партофтҳои бисёр дақиқ дорад. Дар бозиҳои зиёд ба хотири ин, яъне маҳз чунин ҳунари ӯро ба ҳисоб гирифта, Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ӯро каме пештар гӯем ки сафарбар мекунад, то ин ки ба бозигарон дар хати ҳамла ӯ партофтҳо анҷом бидиҳад. Имрӯз ҳам ӯ чунин мавқеъро ишғол кардааст дар майдон. Чуноне мушоҳида карда бошад, агар як қатор бозингарон дар бозии имрӯза, ки дар маркази майдон ҳунарнамоӣ мекунанд, аниқтараш ним муҳофизатгарон ба немкати бозингарони навбатпой интиқол дода шудааст. Ман баъдтар хоҳам гуфт, ки аниқтараш тахмин мекунам, ки ба кадом хотир. Ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем ҳуҷуми дастаи Регар тад аз роҳ. Вайсиддин Будин. Ҳуҷум ба канори дигар интиқол ёфт ва мо ирсоли Қараев баъди бархӯрд ба бозингарони дастаи Хуҷанд, ки ин Ҳасан Рустамов буд, аз майдон берун гардид. Зарбаи кунҷӣ. То он дам имконият хоҳам ёфт. Хуб, Хайрулло Азизов ва Элдор Эргашев, ду нафар бозингарони дастаи Регар дар марказ яку якбора ба немкати бозингарони навбатпой интиқол ёфтанд ва хеле ҳолати хатарнок буд. Ба тӯб нарасид Саидамири Саид Аҳмад. Агар зарбаи тамосӣ мезад, дар гумон буд, ки Матросов дасташро аз гол эмин нигоҳ медошт. Дар Тоҷикистон як таҷриба аст. Бозингароне ки гӯем боварии сармураббиро сазовор намешаванд, яъне он ҳунарнамоие ки аз онҳо менеҷер интизор аст анҷом намедиҳанд, танҳо як чораҷӯӣ мешавад. Бояд тӯбро аз майдон берун бикунанд, чун як нафар футболбози дастаи Хуҷанд ба кӯмак ниёз дорад, аммо дар хати ҳамла ҳастанд футболбозони дастаи Регар. Як нафар бояд ба ӯ ин хабарро мерасонд, ки бояд тӯбро аз майдон берун кунад. Ва аммо ба ин эҳтиёҷ нахоҳад буд, чун бозингари дастаи Хуҷанд рӯи по шуд. Инҷо бошад, довар байрақчаи худро боло мекунад. Қоидаи бозиро вайрон карданд футболбозони дастаи Регар. Хулоса, чораҷӯӣ ин хоҳад буд, ки нафароне ки наметавонанд бозии худро нишон дода, ӯро мураббӣ ба захира интиқол медиҳад. Маҳз баъди он ки гӯем муҳлати муҷозотро Фирӯз Қараев сипарӣ кард, Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ду нафар, шояд ин тахмини ман, Элдор Эргашев ва Саидхони Амрохонро, аниқтараш Хайрулло Азимовро, Хайрулло Азизовро ба захира равон кардааст. Ва маҳз Ойбек Абдуғаффоров имрӯз ба ҷои ӯ онҳо ҳунарнамоӣ мекунад. Боз ҳам нофаҳмӣ миёни ду нафар, ин дафъа ба ҷои Саидамир Фирӯз Қараев, ки бо Ҳасан Рустамов миёнашон нофаҳмӣ буд. Фирӯз Қараев тӯбро соҳиб мегардад. Зарбаи Вайсиддин на он қадар қавӣ, ва гуфтам мумкин ки заиф, ва дарвозабон ба осонӣ тӯбро соҳиб мегардад. Дилшод Бозоров тӯбро натавонист саришта карда, аут ба фоидаи соҳибони майдон, ва ин Ҳикматулло Расулов буд дар канори рост. Бозингарон ҷойҳои худро иваз карданд дар дастаи Хуҷанд. Доро партофти ӯ ба канори чап. Вайсиддин анакнун мавқеи худро ишғол кард, аммо ба таври дигар тасмим гирифт. Ҳоло ниммуҳофизатгари дастаи Регар ирсол мешавад ба ҷаримагоҳ, рост ба дасти дарвоза Матросов, дарвозабон Матросов, ва дарҳол аксулҳуҷум. Қариб гузашт Саидамиро, қоидаи бозиро ки вайрон кардааст, бо даст бозӣ кардааст Саидамир, ё ин ки бо китф зада дифоъгари дастаи Регар. Ишораи довар бештар наздик ба он буд, ки бо даст бозӣ кардааст бозингари дастаи Регар. Лаҳзаи такрориро натавонистем ки ба пуррагӣ дида, чун гарму гарм футболбозони дастаи Хуҷанд тӯбро ба бозӣ дароварданианд. Партофт, дарвозабон тӯбро эҳтиёҷ нест ки соҳиб бигардад. Ва ҳоло фурсат аст акнун лаҳзаи такрориро барои мо пахш бикунанд, зеро як ҳолати баҳсбарангез буд. Ин ҳолат барои мо бисёр наздик буд, чун футболбози дастаи Регар бештар имконият дошт, ки тӯбро соҳиб бигардад. Ва инак лаҳза вақте дар замин афтидан, мумкин ки бо дастбозӣ кардааст футболбози дастаи Регар тадаст Саидамири Саидаҳмад, аммо бархӯрд, мубориза барои тӯб, якдигарро задан бо китф, ин дар футбол раво аст. Ойбек бозингари хеле фаъол дар дастаи Хуҷанд, ин Ҳасан Рустамов мебошад, ки бисёр фишор меоварад, ва маҳз баъди фаъолии ӯ бозингарони дастаи Хуҷанд тӯбро соҳиб мегарданд. Ва ирсоли навбатӣ буд, ки дифоъгарон тӯбро зада аз майдон берун карданд. Фаъолии зиёд агар ба суди дастаи Хуҷанд бошад, ки хуб, аммо Ҳасан Рустамов акнун бояд бештар эҳтиёт шавад, ки корти зарди дуввумро нагирад. Зарбаи кунҷӣ, ирсол ба ҷаримагоҳ, ва имконият ҳаст, ки ба аксулҳуҷум бигзарам. Боз қоида вайрон кунӣ. Наход ин дафъа ҳам беҷазо монад бозингари дастаи Хуҷанд. Ане корти зард ба Абдусамад Ҳоҷибоев, ки имкон надод футболбозони дастаи Регар ба аксулҳуҷум бигзаранд. Ва довар имрӯз бисёр мушкил мегардад. Дар чунин бозии бузург албатта инро пешгӯӣ кардан мушкил набуд ва бисёр умед баро мебандем, ки ин як фишорро метавонад таҳаммул карда довари имрӯза Гулмуроди Саъдулло. Зарбаи ҷаримавӣ ирсол ба хати ҳамла. Фирӯз Хараев аз ин нуқта зарбаи ӯ тӯб ба дифоъгарон бархӯрд. Имкон ҳам дошт Мартиросов, ки тӯбро соҳиб бигардад, аммо то ахир ӯ дарк накард, ки тӯб ба дифоъгарон бархӯрдааст. Фирӯз Хараев тӯбро дарёфт кардан замон зарба зад ва акнун худаш боз ҳам аз кунҷи майдон тӯбро ба бозӣ медарорад. Онҳо бо пас ҳолати стандартиро иҷро карданд, аммо баъдан зарбаи худи Фирӯз Хараев аз фарои дарвоза берун аз майдон шуд. Мо дар ин мавсим борҳо дидем, ки чӣ гуна дастаи Хуҷанд дар ҳоле ки дар ҳисоб имкониятро бой медод, тавонист, ки вазъиятро ислоҳ бикунад ва бозии ахирро фикр мекунам, ки ҳоло касе фаромӯш накардааст, чӣ гуна онҳо дар ҳисоб бо тавофути 2 гол ақиб уфтода буданд, вале баъдан ҳатто пирӯзӣ ба даст оварданд. Ҳанӯз дақиқаи сеюми бозӣ аз 3-1 ҳиссаи ин вохӯрӣ сипарӣ шудааст, вале бояд бигӯям, ки воқеан ҳам дастаи Регар Тадаз дар хати дифоъ хуб ҳунарнамоӣ мекунад. Дар бозии имрӯза бештар маҳз ба ин чиз таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад дастаи Регар Тадаз бо роҳбарии сармураббии ин даста Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев. Чақалов дар маркази майдон бо тӯб футболбозони дастаи Хуҷанд. Тохтасунов, ирсоли ӯ аз роҳи дур ва бо тӯб Сафаралӣ Каримов ва партофти дақиқ, аммо якдигарро дарк накарданд Доро ва Амирҷон Сафаров. Ва акнун ба тадриҷ бозигарони дастаи Хуҷанд на ин ки ба ҷаримагӯи соҳибони майдон, балки ба нимаи майдони тарафи чапи ин варзишгоҳ ворид мешаванд, чун соҳибони майдон акнун бовариро дар худ бештар эҳсос менамоянд ва меҳмонон ҳам хуб инро дарк мекунанд, ки дар аксулҳуҷумҳо футболбозони дастаи Регар Тадаз хеле хатарнок хоҳанд буд. Аз ин лиҳоз мисли 10 дақиқаи аввали бозӣ, аниқтараш 5 дақиқа, чун дар дақиқаи 10 аз аввалин аксулҳуҷуми худ соҳибони майдон ҳисобро боз карданд, футболбозони дастаи Хуҷанд танҳо ба ҳамла ки талош мекарданд, чунин дигар нахоҳад буд. Ва мумкин ки нақшо акнун иваз гардид. Ҳоло агар мутаваҷҷеҳ шуда бошед, аз хати дифоъ қариб ба ҳуҷум бозингарони дастаи Хуҷанд мегузаштанд. Таҳти рақами 1 акнун Регар Тадаз бозӣ мекунад. Қоидаи бозӣ вайрон карда шуд дар маркази майдон. Нафаре ки корти зард дорад. Абдусамад Ҳоҷибоев. Ӯ дар баробари Сафар Каримов қоидаи бозиро вайрон кард. Ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ ва ду нафар имконият доштанд, ки ҳуҷумро идома бидиҳанд, аммо якдигарро дарк накарданд. Вайсиддин ва тӯб аз майдон воқеан ҳам берун гардидааст. Ӯ зарбаи кунҷӣ ва чунин бозиро каман дар кам дар иҷрои дарвозабон кумайли, аммо дифоъгар мо мутаваҷҷеҳ мешавем. Роҳат метавонист тӯбро соҳиб бигардад, аммо ӯ қарор кард, ки тӯбро ба пеш бизанад, аммо хайрат, ки тӯб ба дарвоза нарафт. Зарбаи кунҷӣ танҳо дар иҷрои футболбозони дастаи Регар Тадас. Акнун шитоб намекунанд, чун дақиқаҳои 34-ум ҳам паси сар мегардад. Дар қисми аввали бозӣ барои нигоҳ доштани ҳисоб соҳибони майдон талош хоҳанд кард. Фирӯз Қараев ирсоли ӯ ба ҷаримагоҳ, дарвозабон ва аммо ҳам ҳолати ғайрибозӣ ва низ на ин ки ҳоло дар хати пеш, ба фикрам, ин Дороб буд, аз ӯ пештар ҳоло ин лаҳзаи пас ки такрорӣ ва аз ин ҷо мушкил аст дидан, ки кадом футболбоз имкони зарба задан дошт. Агар ба дарвоза зарба мезад, дар ҳолати мубориза ва талоши футболбозон дар гумон буд, ки дарвозабон тӯбро соҳиб бигардад. Яъне нафари аввал имкон дошт, ки масъаларо ҳал бикунад. Дуэли ду бозингари рақами 21, аммо футболбози дастаи Регар ба иштибоҳ роҳ дод. Вайсиддин ва ин ҷо футболбози дастаи Хуҷанд ба кӯмак ниёз дорад. Кӯмаки аввалия ба ӯ расонида мешавад ва чорае, ки дардро ӯ эҳсос накунад, аз сӯи духтурон дида шуд ва чуноне мушоҳида кардед, чӣ гуна капитани дастаи Регар Тадас Сафаралӣ Каримов тамоми талоши худро ба харҷ дод, то ин ки тӯбро аз бозигарони дастаи Хуҷанд рабояд. Дар ҳайати дастаи Регар Тадас ӯ, яъне сарбони дастаи мизбон Сафаралӣ Каримов, ва дар ҳайати дастаи Хуҷанд бошад Ҳасан Рустамов. Чунин характери бозӣ доранд, чунин сифатҳо доранд. Мубориз гуфтан мумкин онҳоро. Нафаре, ки барои натиҷа сахт мубориза мебарад, вале баъзан қоидаситезӣ мекунанд ё ин ки худро наметавонанд контрол карда. Фикр мекунам, мухлисони футболи ватанӣ ин ду нафарро беҳтар аз мо мешиносанд. Аммо дар бозии имрӯза чуноне мушоҳида карда бошад, агар назар ба рақобатҳои қаблӣ, Сафар Каримов ҳам дар хати ҳамла ва ҳам дар хати дифоъ, умуман дар ҳама лахти майдон мубориза намебарад. Бо сарфаи нерӯ имрӯз бозӣ мекунад. Ва нафаре, ки ба кӯмак ниёз дошт, Фарҳод Тоҳиров, инак боз андари майдон мешавад ва бозиро идома медиҳад. Ва партоф дарҳол ба ӯ. Ойбек тӯбро метавонанд соҳиб шуда, на Ахмедов, бозингари бисёр ҳам бо таҷриба. Имконият надод ба соҳибони майдон ва акнун ба ҳуҷум мегузаранд бозигарони дастаи Хуҷанд. Қоидаи бозӣ вайрон гардид. Ҳикматулло Расулов дар мубориза бо Битураев қоидаи бозиро вайрон кард. Битураев метавонист ки барвақт аз тӯб ҷудо шавад, то ин ки ҳолати худро танг накунад, вале боз ҳам аз ин ҳаракатҳо ба хулоса омадан мумкин аст, ки бозигарони дастаи Регар ТадАЗ барои ташаббусро аз даст надодан чунин доранд бозӣ мекунанд. Дар хати ҳамла касе нест, ки Матросов зуд тӯбро ба бозӣ дарорад ва ниҳоят партофти ӯ маркази майдонро хуб зери тасарруф гирифтаанд бозингарони дастаи Регар. Ойбек Абдуғаффоров ва Фирӯз Қараев, ки ба ӯ кӯмак мекунанд. Аммо ин ҷома аз тавассути марказ ба ҳуҷум мегузаранд футболбозони дастаи Хуҷанд. Фарҳод Тоиров будин, Битураев як нафарро мегузарад, тӯбро дар худ нигоҳ дошта наметавонист. Партофти ӯро бошад бозингарони дастаи Хуҷанд хонданд ва тавонистанд, ки бартараф намоянд ва имконияти ба ҳуҷум гузаштани Доро. Доро Эргашев бо як нафар дифоъгар мубориза бурд, вале тӯб аз майдон берун гардид. Аут ба фоидаи соҳибони майдон. Имкони ирсол кардан ҳаст, аммо каме дер кард. Бозингари дастаи Регар ва ба ҳуҷум гузаштани футболбозони дастаи Хуҷандро дидед, ки чӣ гуна мушкил мешавад. Зуд меоянд дифоъгарон ба мавқеъҳои худ ва танҳо акнун ҳуҷуми позитсионӣ аз канори рости майдон ирсол ба ҷаримагоҳ, аммо рост ба дасти дарвозабон Рустам Ризоев. Ҳикматулло Расулов партоф кардан ба ӯ аз канораш бисёр мушкил мегардад ва агар имконият ҳам пайдо кунад, пас барои ҳамлаварон на он қадар ин партофти хуб хоҳад буд. Саид Амир, Ойбек, Доро. Қоидаи бозӣ вайрон нагардидааст, мегӯяд довар. Гулмуроди Саъдулло барои аз ҷо хестан шитоб намекунад Доро ва футболбозони дастаи Хуҷанд ҳамчунин ният надоранд, ки тӯбро аз майдон зада берун мекунанд. Ва акнун имконият ҳаст, то ин корро худи футболбозони дастаи Регар анҷом бидиҳанд. Лаҳзаи такрориро мунтазир хоҳем буд, ки воқеан ҳам нисбат ба Доро қоидаи бозиро вайрон карда буданд ва шумо худатон имкон дорад, ки қазоват бикунед. Тухтасунов тангу танг бо ӯ мубориза бурд. Ба эътирози бозингарони дастаи Хуҷанд гӯё ки ин вақткушӣ аст. Ҳанӯз дар қисми аввали бозӣ, дақиқаҳои охири пайти аввал. На бо кӯмаки худи Тухтасунов аз замин баланд мешавад Доро Эргашев ва бозиро умед бар он мебандем, ки метавонад идома додад. Ва чуноне мо зикр кардем, дар як вақт ҳамчунин бозиҳои дигар ҷараён мегирад ва бозие ки барои дастаи Регар Тадаз муҳим аст, ин Куктош бо Истиқлол аст, ки он ҷо ҳисоб 2-0 ба фоидаи дастаи Истиқлол ва дар сурати дар ду бозӣ бетағйир мондани ҳисоб, умуман агар Регар Тадаз пирӯзӣ ба даст овардаду хуб Истиқлол ҳамчунин 3 имтиёзро соҳиб шавад, пас дастаи Регар метавонад ки ба зинаи сеюми ҷадвали мусобиқот барояд. Ба ҳар сурат он ҷо дастаҳои дигар ҳам ҳастанд, ки дар сурати пирӯзӣ метавонанд ин зинаро моли худ карда. Помир, клуби варзиши Артиш ва дастаи Хатлон. Ҳоло ҳуҷуми меҳмонон, дифоъгарон тӯбро зада дур карданд ва аксулҳуҷум. Фирӯз Қараев оҳиста пас кард. Аслан бояд ба канор партоф медод, чун ба аксулҳуҷум гузаштан қоидааш ҳамин аст, ки як партоф бартарии ҷонибе ки ба ҳамла мегузарад ҳама чизро ҳал хоҳад кард ва аксаран партофто ба канор хоҳад буд. Ин ҷо Ахмедов эътироз мекунад, ки нисбат ба ӯ дағалу дурушт бозӣ карданд ва ҳатто бо далелҳои шайъӣ онро нишон доданӣ аст. Дар воқеъ бо пушти по ин ҷо Сафаралӣ Каримов ба ҳариф зарар ҳам расонд ва инро довар метавонист, ки ҷиддан дида барояд ва ҳамчунин ба Сафаралӣ Каримов корти зард ҳам бидиҳад. 2 дақиқа изофа шуд ба вақти зоӣ дар қисми аввали бозӣ. Футболбозони дастаи Регар дар дақиқаҳои охири қисми аввал дар ҳолати ногувор қарор гирифтанд ва ҳолати ҷаримавии навбатӣ ҷониби дарвозаи онҳо ва Хуҷанд талош мекунад, ки дар қисми аввал ҳисобро баробар бикунад, пас дар қисми дуввум барои ба даст овардани пирӯзӣ ба онҳо осонтар хоҳад шуд. Мутаваҷҷеҳ мешавем. Бахтиёр Чориев, ирсоли ӯ тӯб аз майдон берун мегардад, аут ба фоидаи меҳмонон. Ҳасан Рустамов метавонад тӯбро рост ба ҷаримагоҳ ҳаво дода, на ба таври дигар тасмим гирифт. Аут ин дафъа ҳам ба фоидаи дастаи Хуҷанд. Ин дафъа мумкин ки акнун Ахмедов тӯбро рост ба ҷаримагоҳ ирсол бикунад. Тайёрӣ мебинад ва партофти ӯ хеле хуб, имконият ҳаст барои зарба задан, вале чаро тӯбро нигоҳ дошт ин лаҳза бозингари дастаи Хуҷанд таҳти рақами 19 Хуршед Бекназаров яку якбора метавонист, ки тӯбро ба дарвоза равон намояд. Сонияҳои охири илова шуда аз сӯи довар. Партофт, қоидаи бозӣ вайрон шудааст аз сӯи футболбозони дастаи Хуҷанд. Қоидаситезӣ дар ҳоли ҳамла ва баъди тӯбро ба бозӣ даровардан аз сӯи Рустам Ризоев, довар Гулмуроди Саъдулло дастаҳоро ба танаффус гусел хоҳад кард. Мо бар он умед мебандем, ки дар қисми дуюм боз ҳам бозии зебо аз сӯи ҳар ду даста сурат хоҳад гирифт. 1-0 голи якгонаи ин бозиро дар қисми аввал Амирҷон Сафаров ба ҳадаф расонд дар қисми аввал дар дақиқаи 11 ва мо умед мебандем, ки ин голи ягона нахоҳад буд. Дур наравед.